дил узви марказии гардиши хуни одам ва ҳайвон ки ҳаракати худро дар рагҳо таъмин менамояд. дили ҳайвони ширхӯр ва одам дар қафаси сина байни ҳарду қисми шуш дар болои диафрагма ҷой гирифтааст. дили одами калонсол ба ҳисоби миёна 220 то 300 грамм ва дарозияш аз 12 то 15 сантиметр мебошад. вазифаи дил чун узви мушакӣ буда аз пешдил ва меъдачаи чапи дил яъне хунро аз венаи гардиши хурди хун ба артерияи гардиши калони хун мегузаронанд ва пешдилу меъдачаи рости дил яъне хунро аз венаи гардиши калони хун ба артерияи гардиши хурди хун мегузаронад иборат аст. тарафҳои чап ва рости дил ба девораи як лухт ва ҳамдигар ҷудо мешаванд. девори дил се қабат дорад. қабати берунии серӯзӣ эпикард, қабати мобайнии мушакӣ миокард, қабати дарунӣ эндокард. дӯстони азиз, инак расидем боз ба анҷоми як навори дигар. то наворҳои оянда шоду пирӯз бошед.